Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ина қисми дуюми кӯҳнабозори роҳи оҳан пешниҳоди шумо мегардад. И дар аэропорти кӯҳнаҷойгираи бозор ёдовар мешавам, ки фақат рӯзои шанбе ва якшанбе кор мекунанд. Дирӯза видео дар қисми якумуш буд ва инак ҳозир қисми дуюмушай. Ман мехоҳам ба шумо намин намуд универсальни корчаҳоро нишон диҳам. Нархш 10 сомон будай. Марҳамат тамошо кунед. Тавассути як корча мисол бисёр корора шумо анҷом дода метавонед. Чӣ хеле ки мебинед дар инҷа савдогар ҳамаша нишон дода истодай, ки чӣ хел ҳами корчара бояд кор фармоем. Набинед дӯстони азиз, ҳам барои салат, ҳам барои авқот, ҳар чизе ки мехоҳӣ метавонӣ ки тавассути ҳамин як корча ҳамаша анҷом дӣ. На марҳамат, бинед тарзи гул кардану тарзи дигар намуд ороиш додан ҳамаш тавассути ҳамин як корча 10 сомон нархш. Ира бисёртар дар корвон ма медидам, ин намуд ҳамин корчаҳоро реклама мекардам, вале рӯз амхе гуфтам бигирам ба навор гирам, шумода нишон диҳам. Марҳамат, бинед дӯстони азиз, ҳанам хелай ҳамин намуд дорай корча ки тавассути ҳамин якта ҳама чӣ мешава. Иҷада велико ҳастай. Велико 350 сомон, 750 сомон, 300 сомон калонош чӣ тавре ки мебинед ва дар инҷа бо майдош ҳастай. 150 сомон, 160 сомон, инаи вайш ҳастай бо хаду ногина 70 сомон. ҳамаш истифода бурдаган чӣ хеле ки медонед. мутаассифона ягонташ номери телефон надора. ва ё великои майда 160 сом, 150 сом. Ино навуш дар бозор 300 сомон, 400 сомон то 600 сомонан. Анамин намуд велики майда. На марҳамат, тамошо кунед 350 сомаш аст, 250 сомаш аст великои калона. бинед ва баъдан метавонед ки омада ба касе ки лозим боша харидорӣ кунад. ина скейт тахтаги 50 сомон. Анаҷа ролик 150 сомон навистагиай. Роликошон наван истифода бурдагӣ нест. DVD 50 сомон. албатта ки ҳамаш бо арзон мешаванд. анаи намуд скоростной будай чӣ будай велик 750 сомон. марҳамат, тамошо кунед. баъдан касе ки хоҳишмандай метавонед ба анами кӯҳнабозори роҳи оҳан омада бинед. дӯстони азиз, дар рӯзои наздик баъд аз 3-4 видео бо ма шумо дарафта кӯҳнабозори ва саховат мебелора ба навор мегирам. афсус дар ин ҷо чӣ набудай, амин намуд кӯҳнабозор набудай, мебел набудай ниқтараш. танҳо анамин либосаву баъд анамин ва ё чӣ хел мебинед техника динанги видеода буд ва ирӯзангида. иҷада курпачаҳои анатонира анами хел попову задагӣ 4 курпачаву 4 болишт 600 сомон комплект. хучон медухтиян. марҳамат, тамошо кунед. бепахта ва ёшон анами чизо бахмалошон тоза нестай. дӯстони азиз, дуюм сорчай 600 сомон як комплект. хел гулкорӣ кардагӣ, кори дастӣ кардагӣ. марҳамат, наван ино касое ки мехоҳанд дар анамин вай бозори роҳи оҳан ҳамин чизо фурӯхта мешаванд. марҳамат, ина киртобу ҳастай, ҳама чӣ ҳаст. киртоҳо истифода бурдагианд дӯстони азиз. баъд болиштои тоқаш ҳастай. парш поповзадагиёра 20 сомон будай. анами сиёҳое ки мебинед 20 сомон. дӯстони азиз, ина иҷада мошина ҳастай. чанд намуд будай. ино мошинаҳо 18 функсия дора гуфтан 600 сомон. ҳамаш наван. мутаассифона ягон амин номерои телефона нагирифтем, зеро ки бисёриё розӣ намешаванд дар интернет мондани номери амин телефоншона. барои ҳавай ҳам дӯстони азиз
дафъаи оянда ки рафтем бо вай мепурсем, пиратар мепурсем, иҷозат мегирем, агар шава баъд бо номерои телефонашонам мемонем. иҷада бисёртар мепурсиданд ки анамин куртову бурукҳои корӣ боша, чанд боша. анаи бори секондхендай бурукҳо 20 сомон, 30 сомон, спортивкоям ҳамин нарханд. иҷада вақте кофтед шумо метавонед ки навшам пайдо кунед. чӣ хеле ки мо мегӯем бори оон бисёриҳо мегӯянд. набинед барои кор футболкора бинед, футболкошам сифаташон хубай, 25 сомон, 20 сомон, 30 сомон амихе нархо дора. иҷа бозе намихе бори навам ҳаст. аз ду тараф бо бори навам фурӯхта мешавад. ростию нархҳои вайоша напурсидем. ана дӯстони азиз бинед иҷада мошинаҳои дастӣ ҳастай. 350 сомон анаи дутаи аввалшай, 450 сомон сеюмги мошинаи боло. анаи дутаи аввал 350 сомони дӯстони азиз. анаинаш боша сери 450 сомон. баъдан ана мошинаи дастӣ нав 500 сомон. расиски нав 500 сомон. дӯстони азиз чизе ки ман дидам беҳад ба ман писанд омад, вале афсӯс ки ҳамроҳи худ пул надоштум ва харидорӣ кардан натавонистам. ин штатив ва камера буд. 350 сомон. дута батарейка дошт. бисёрам вай нағз буд. барои мо барое ки ба навор мегирем бисёр чизи хуб буд, вале мутаассифона ки натавонистем харидорӣ карда, зеро ки вақте ман ба навор гирифтам омадам аллакай фурӯхта будан ира. иҷада бо анами мошинаи малютка ҳастай, мошинкаи либосшӯвӣ 200 сомон. ин малютка майдачаяй ба фикрам ки амин 3 килоак 4 килогаяй майдачаак. сушилка надора, фақат мешува тамом. 200 сомон ваяй ҳолаташ ҳолати корияй, нав наметоба. ина марҳамат тамошо кунед. иҷада попшиҳои навам ҳастай, баллон ҳастай. боз анамхе аробаи нав 650 сомон. марҳамат касое ки мисол барои хоҷагӣ, барои кор харидорӣ кардан мехоҳад, чандта намин аробаҳо ҳаст дар фурӯш. шумо метавонед ки омада бо аз анами бозор пиратар бо бинед аз наздик нархи навоҳошона пурсед. албатта ки ҳамаш арзон мешаванд. иҷа бинед чӣ хел пасудои хушрӯай, пасудои пешина, сервантҳои бисёр ҳам зебо. ана ин вайё ҳастай, қарабоиё ҳастай, 50 сомонӣ бо арзон мешаванд, 60 сомонӣ, ҳар хеламхе нархошон. баъдан кружкаҳои пешина ҳастай. вешилка дӯстони азиз соҳибуш набуд. ана ин қолин шапонак чӣ хеле ки мегӯянд. баъдан ин пилтоям ҳаст. дар бисёр ҷо пурсидем ҳамин 50 сум, 60 сум, 70 сум хеле нархҳо доранд. расискиёшам ҳастай, вайёшам ҳастай, прастоёшам ҳастай. иҷадам бинед дӯстони азиз бисёрам чизои қадима бисёрай. чӣ хеле ки дар дигар давлатҳо дӯст медоранд ҳамин ҷамъоварӣ кардани чизои қадимара. марҳамат бинед. шояд ягон кас ҳамин хел шавқ дора барои ҷамъоварӣ кардани чизои қадима. ана ин мошинаи дастӣ, мошинаи дарздӯзӣ 350 сомон. чӣ хеле ки гуфтам бо арзон мешавад ва баъдан 6 моҳ ҳамин нуқтаи савдо меёред, соз карда метиҳанд тавассути тӯли ҳамин 6 моҳ. ҷада бо аз аробаи фурӯшӣ 300 сомон. баъдан ин вай ҳастай. духовка ҳастай 220 сомон. ана духовкаи сурх ҳолаташ хеле хуб ҳастай. листош ҳаст ҳардаш. ба дивидио иҷада 50 сум, 60 сум ҳам хеле нархҳо доранд. чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфтам ва такрор мекунам, ҳамаи ҳамин чизое ки нархошон навистагиай ино бо арзон мешаванд. иҷада газ будай 350 сомон, 4 комфортка доштай,
рақамҳои телефоншон 918 45 05 08. ина марҳамат, касое ки мехоҳад дар бораи ҳами газ ё ки ҳами чизо пурсон шава, дар Тоҷикистон бошад, дар анами рақамҳо занг зада пурсон шавед. бинед иҷа чӣ хел чизо фурӯхта мешава. дар инҷа дӯстони азиз паплинои чӣ будай, фурӯшӣ будай, паплинои нав, вале ягонташ доимӣ нестан инора, аммо гулошон хушрӯ, гулои нағз, ҳамаш гулои беҳад зебо. 75 сомон 3 метрш будай, бо арзон мешава гуфтан. ҳамаш инора яктаи мондагиай, тамом распродажа кардан гуфтан. бинед, ино наван, чӣ хеле ки фаҳмидед, дарк кардед. дӯстони азиз, инчунин ма камакак ҳамин вая хӯрокарам дари бозор ба навор гирифтагӣ. мана клубника 30 сомон як сатилчаш будай. иҷада каду астай, каду килош 2 сомонай. дӯстони азиз, марҳамат, тамошо кунед ва бинед ки дар анамин бозори роҳи оҳан хӯрока чанд пул меиста. нархи инам фаҳмед. якчанд ҳамин ваёе ки маҳсулотое ки аз назди мо баромад, якбора ма ба навор гирифтам. иҷада пиёз астай, пиёз 1,5 сомон дӯстони азиз, килош. ҷорӯб астай, ҷорӯб 15 сум, 12 сум, 10 сум ҳам хе. ҷорӯби хонарӯбӣ, ангур 7 сомон, себо 8 сомон, 10 сомон, 1 килограммаш. ман ами 1 килоша дар назар дорам. ина картошкаи масчо 2 сомону 70 дирам. бисёр картошкаи хушрӯ, бинед, калон калон. пиёза чӣ хеле гуфтам, дар як ҷо 150, як ҷои дигада 130, ям хеле нархошон. ана моҳиёи зинда килограммаш 33 сомон, 1 килограммаш. моҳиёи тозакардагӣ, моҳиёи на бинед, аллакай тозакардагӣ, ино 1 килош 22 сомон. и ваёшон намедонам зотҳояшона чӣ намудан. дулона будай дӯстони азиз, сатили калони 10 килога 40 сомон. хулоса имрӯза видео ба поён мераса. дар оянда дӯстони азиз интизор бошед, видеоҳои нав ба нав шуморо интизор аст. хайр.